салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо дар бозори Корвоним. Бозори Корвон нулевой дарвоза неҷода паплино ҳастанд. Паплинои доинги тозаи 70 сомона ё бесангша. Бесангша ина марамат. Чанд қати мефуратон иҷода ҳастай. Ҷой аптоя аз ман айдуртар мегирам. Ҷой дуртар мегирам. Амё метан 70 сомон да. Доинга тоза шо. Ин марамат. И дукон рақам надорам. Неҷода чанд маркош ҳаста. Не маркош. Касе ки доин пушай. Доинги тоза ҳаста. Иҷода хай. Боина тада. Ҳастай расидкош ҳастан. Расидкош дар та бисёра ина. Ина марамат бинем. Расидкоша. Стар шумо. Я букашака камтарак. Камтарак каш. Абра букаша. Чикне. Маркоша нишон ки. Либос шане 3 метрш, доинги тоза 70 сомон. Каси мехоҳад заказ кардам. Мо кандестем шиёшунаки шумо бибинед. Анаиш беҳад баъзе доингои тозаш. Доинги тоза 70 сомон. Инҷода ҳастад. Нешан доинги зурай аҷоиботшурай 70 сомони. Касе мехоҳад заказ кардам. Марамат заказ кунам. Инҷода ҳамаи маркош ҳастай. 70 сомон. Ин чизе ки мо шуморо нишон додистем. Доинги тозаи Корвонай. Доинга шумо медонед ки ҳам ғавсай, ҳам мулоимай. Ира шута мепушӣ вайрон намешавад. Дар бораи доинг шумо дақай мо чанд бор гап задагӣ ҳастем. Нами ҷои арзонш намеҷода 70 сомони метри. Либос ҷа фақат либос. Ҳасе канал да обуна нест, обуна шава. Ҳасе ки обуна шудаги ай ҳами якта лайк мемонем, комментария да менависем ки шумо да кадом чиз маъқул шид. Анами свеча нишон дадем. Ана свеча свечи зур. Ана свеча ина марамат. Яге я, нами я. Боки сайбалам бошем бо навораи моро тамошо кунем. Ин чизе ки паплино ки шумо мебинед, ин паплино 3 метрш 70 сомон, либосш 70 сомон. Паплинои сангдор. Паплинои сангдори Корвон. Марамат. Сангдоракош. Я расидкаш я 1000 намуд дора расидка. Шумо метавонед ки биен хахтон бо пеш харидорӣ кунед. Марамат. Паплинои тозаи ё люба мегӯянд чизи ном доранд. 70 сомон сангдор. Марамат. Касе ки паплен марамат. Касе ки чӣ мекунад? Наи паплино 70 сомон. Паплинои 70 сомона либосш. Ане ки 3 метрш 70 сомон. Расидкаш бисёра. Ане абурге хемос мекам мекунем.